салом алайкум бародарони азиз, ина канали ҳаматарафа мебошад. аз шумо хоҳишмандем дастгирӣ намоед ин каналда обуна шавед, лайк монед ва комментарияда фикрҳои худро нависед. ютуб дамед равем менависем поиз да канали ҳаматарафа. пахш мекунем. инҷо якчанд канал баромад ба поён мебинем. якум канале ки ҳаматарафа нависондагиай ҳамида пахш мекунем. бародарон дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, колокольчик ҳозир намоед то аз видеоҳои мо бехабар намонед. пешакӣ ба шумода ҳазор раҳмат. дар ин ҷо видеоҳои ҷолиб шуморо интизор аст. Blaze of glory, we coming here for the niggas, the blaze of glory. Fucking crazy. Yeah, get the fuck up. Simon says, get the fuck up. Throw your hands in the sky. Josie in the back, shot the cars now. What's up, girls? Oh my God.